ман мехоҳам ки дар ин дарс якчанд намуди фикронаи мардуми сарватманд ва камбағала бо таҳлил кунам барое ки халқи мо беҳтартар шавад, фаҳмиши шумо шӯрнокии халқи мо беҳтар шавад. Мана мисол якум, мардуми камбағал чӣ хел фикр дорад? Фикри фақирӣ дорад. Факт. То есть ҳамин ҳозира проблема ҳамчун правда қабул мекунад, ҳамчун ҳосили охирон ҳисоб мекунад. Мана мисол, мардуми камбағал нигоҳ мекунад ки даромад нест, камбағале, оили кам, ҷои кор нест, бисёр чизор проблемаҳоя. Ҳамин проблемаҳое ки ҳозир мебинад дар ватани мо, одаме ки фикронаи камбағал дорад, гумон мекунад ки ин ахири ҳаёт, ахири результат. Якаби ина алиш кардан намешад, ина дигар кардан намешад. Баъд фақат дар бораи ҳамин проблемаҳо гап зада гаштан мегирад. Ин одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, ҳамун мушкилаша ранге как конечный результат қабул мекунаду, ҳамун мушкилаша гум мекунад ки айн мушкили буромадан илоҷаш нест как будто. Айни фикронаи мардуми камбағал. А фикронаи мардуми сарватманд чӣ хелай? Вақте ки мушкилия мебинад, мегӯяд ки ҳа ин мушкилия ҳал кардан дар кор, илоҷаша мековад, ҳалли кора меёбад, тош решенияша мековад, ҳаллаша чӣ мегӯяд? Одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, чӣ фикр мекунад? Оянда мебинад.